хуруфот чист ва хуруфотпараст кист? хуруфотпараст аз нигоҳи динҳо чӣ гуна баҳогузорӣ мегардад? дар кадом маврид бо хуруфотпарастӣ бештар бархурд кардан мумкин аст? тоҷикистон бо хуруфотпарастӣ чӣ гуна мубориза мебарад? барои посух гирифтан ба ин суолҳо бо табақаҳои гуногуни ҷомеа суҳбат оростем. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ироаи паёми навбатӣ ба маҷлиси олии кишвар дар хусуси хуруфот чунин таъкид кард. хурофот ҷаҳолат аст ва ҷаҳолат ба инсон танҳо бадбахтӣ меоварад ва боиси ақимонии ҷомеа ва давлат мегардад. аз нигоҳи дини ислом хуруфотпарастро чӣ интизор аст? нафароне ки хуруфотпараст ҳастанд, монанди ин амалҳое ки шариат уна қабул надорад, унҳо шахсоне ҳастанд ки яъне ҳам дар ин дунё яъне обрӯ беэътибор ҳастанду ҳам дар охират. оё ҳамаи динҳо нисбат ба хуруфот назари якхела доранд? барои гирифтани посух ба ин суол бо намояндаи динҳои гуногун суҳбат оростем. аъзои калисои масеҳиёни инҷилии шаҳри бохтар дар ин бора чунин гуфт. ҳам аз назари инсонӣ ва ҳам аз назари динӣ хуруфот бар зиёни мардум аст. аз нигоҳи инҷилӣ агар назар кунем, дар китоби муқаддас омадааст ки ин нисбат ба худо ва бандаҳои худо як гуноҳи азим аст. дар равияи инҷилии масеҳиён пурра гуфта шудааст ки хуруфотпарастӣ ин гуноҳ аст ва имони комил дорам ки дар ин равия дар маъбадҳо ва ҷамъоматҳо мубориза мебаранд, то ин ки идеяи хуруфотпарастӣ умуман набошад. пирсафони дин ҳамеша камхарҷиро тавсиф мекунанд. муъбади калисои архистратига божия михайла дар шаҳри бохтар иеромонах Владимир Мухин низ бо маҳкум намудани хуруфоту хуруфотпарастӣ дар маросими дафну азодорӣ суханро оғоз карда изҳор дошт ки хуруфот таъмил кардани дин нуқтаи назари шахс аст, ҳатто баъзан бо роҳи зӯроварӣ. барои мисол маросими дафн ва азодориро пеш меорем, барои мурдадор бояд вазни наафтад. барои ҳамин мо дар ҳама маҷлисҳову ҷамъоматҳо ва мавъизаҳоямон ин масъаларо шарҳ медиҳем. хуруфотпарастӣ аксар вақт ба нобудӣ оварда мерасонад, на ба офариниш. яке аз падарони калисо мегӯяд меъёр дар ҳама чиз лозим аст, бе он ҳатто он чизе ки фоидаовар аст ба зарар мубаддал мешавад. дар вилояти хатлон барои хуруфотпарастӣ зимни баргузории маросими дафну азодорӣ соли 2021 чанде аз сокинон мавриди ҷаримабандӣ қарор гирифтанд. давоми соли 2021 дар ҳудуди вилоят 211 ҳолати қонуншиканӣ вобаста риоя накардидани талаботи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии тоҷикистон ба қайд гирифта шуда, аз 211 ҳолати қонуншиканӣ ба қайд гирифта шуда 30 ҳолати онро чуноне ки гуфтем доир ба риоя нагардидани тартиби муқаррар гардида, яъне ин ҳолатҳои қонуншиканӣ дар маросимҳои аъзодорӣ барои риоя накардани тартиби муқаррар гардида ба қайд гирифта шуда ба мақомоти дахлдор пешниҳод гардидааст. надонистани қонун ҷавобгариро истисно намекунад. худоидод ҳақназаров, сокини шаҳри бохтар, зимни реҳлат кардани яке аз пайвандонаш бо иштибоҳ ба амалҳои хуруфотпарастона роҳ дода аз тарафи масъулин ҷаримабандӣ гардид. яке аз пайвандони мо реҳлат кардан, вафот кардан, чун мардуми анъана ҳамин гуфтанд ки биёен ҳамин маъракаҳои панҷшанбегию себегаинию 7-40 сол ҳамхалӣ гуфтанд. мо ҳам ҳамун анъана солое ки пештара мекарданд, мо ҳам ҳамин корро кардем. даъват кардем, хай зиёда аз 50 нафар буданд, 20 нафар буданд, ҳамин мусафирро хабар карданд, овардем, хай як худоӣ гузарондем. баъдан фаҳмидем ки ҳамин чизҳо манъ шуда буданд, хуруфотпарастиҳо манъ шуда буданд. хай мо намедонистем ин корро, чун дар муҳоҷирати миллатӣ бисёр гашта будем, намедонистем. ҳамин корро мо кардему аз ҷониби ҳамин раиси маҳаллаву кумитаи танзими ҷамоатмон омадан якум бор огоҳинома додан, наву ҳаминро накунем гуфтан, бо мо боз қонуншиканӣ кардем. ин дафъа ба мо омадан ҷарима бастанд, ҷаримаро бурда супоридему. дигар акӯ боварӣ дорам ки аз фаҳмидем ҳамин чизо ки манъ шудааст, дар доираи қонун амал мекунем. нафароне ки талаботи қонунро вайрон мекунанд тибқи кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. мутобиқи моддаи 481 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон
شخصانی که دغلانات همین قانون رو ویران میکنند و جامگاری مأموری کشیده میشوند که برای این در قسم یک ماده مذکور آمده است برای شخصان واقعی به اندازه 100 نشان دهنده جریمه تعیین کرده میشود. برای شخصان منصبدار به اندازه 500 نشان دهنده جریمه تعیین کرده میشود. برای شخصان حقوقی به اندازه 700 نشان دهنده جریمه تعیین کرده میشود. оид ба маросими дафну азодорӣ дар маркази исломии ҷаҳон андешаҳо гуногун аст, аммо зани рӯзгор дида ализода хатичабонуи раҳмат сокини шаҳри бохтар аз мушоҳидаҳои худ дар ин бора чунин мегӯяд. арабистон байҳо ҳеҷ вақт ин хел мурда шид, аз қафои вай ин қадар хурду хӯроку дастархону ин хел ороста намегардонад. дар маросими дафну азодорӣ яке аз хурофотҳо бо номи иртиш маъмул аст. иртише ки мегӯянд анамун иртиш аввалҳо ҳар як шахс ки ба ҳамон рӯи мурда меомад матоъ меовард. ҳамон матоъҳоро ҷамъ мекарданд моллоҳову баъд мегирифтанд уро кимчи давра мегардонем мегуфтанд баъд уро тақсимот мекарданд 1 метри 1 метри ё 2 метр мебуриданд дар лави ҳамон матоъ бо 1 сӯми дигара монда ба мардум тақсим мекард ва бисёри одамо ҳам ба хотири ҳамон чиз ба ҷаноза меомаданд. мана имрӯз бисёрам хуб шид ки ҳамин қонун баромад, вале дар байни мардуми мо бо баъзе одамое ҳастанд ки хурофотпарастӣ мекунанд, худнамоиштӣ мекунанд, дилашонро салометиян намедонанд, ҳамин чизро мекунанд ки матоъ намебарану ё як румолчаи сафед метиянд ё ин ки як сарчоқ дастпокунака қати як собун метиянд. чандин маротиба ман дар ҷое ки дидам ба ӯ гуфтам ки ин корҳоро накунед. чунки қонун баромадааст. коршиноси соҳаи дин умарҷон сафаров изҳор намуд ки ягона чизе ки хурофотпарастро аз гумроҳӣ берун мекунад ин таълиму тарбияи дурусти диниву дунявӣ мебошад, яъне новобаста ба сину сол инсоният дар бораи он чизе ки парастиш ё пайравӣ мекунад бояд маълумоти дақиқ ва мукаммал дошта онро аз рӯи меъёрҳои муайян гардида риоя намояд. зеро дар ҳолати кам ё зиёд баромадан аз чаҳорчӯбаи муқаррарӣ метавонад ки бар зарари худи ӯ ва ҷамъияту давлат гардад. ҳар он чизе ки гуфта ё таълим дода мешавад бояд дар такя ба факту далелҳои дақиқ ва нафъи ҷомеа бошад. дар самти мубориза алайҳи хурофотпарастӣ ҳамагонро зарур аст ки нозукбину нуқтасанҷ бошанд ва аз гуфтаҳои бузургон истифода баранд.